Ассалому алейкум. Акай Дилшод. И Акай Дилшод Мунай. И амма нами съемка мекардаги ами сайтора Бохтар Сити дар YouTube, Наврасон 03 дар Instagram, дар Telegram ам Наврасон 03 ҳамаш инами Акай, корбори инами Акай. Инами рӯзи дуруст ҳами кор мекуна, рӯз да съемка мекуна, шав то сара тайёр шумо мекуна, мепартоя, хай загӯшка хто медонен чанд вақта мегира. Ана хай Акай Дилшодам хай чикнем, навор кунем, дар бораш хай гап занем. Акай Дилшод я бори ассалому алейкум. Ва алейкум салом. Хай Акай ахта муаррифӣ ку, ҳам бисёр мепурсанд хтай мухлисо, ҳаме комментариё медиром ки чиқай комментариё мехонем Акай Дилшод я бор дар бораи худат я навор ку Акай Дилшод я бор худат. Хуб, салом алейкум бачаҳо. Ана Акай Дилшод аку гап занем. Угначаи муҳтарам, подписчикои канали Наврасони 03 дар Instagram ва канали Бохтар Сити дар YouTube. Номан Дилшод, зодаи Дангара, истиқоматхонаи шаҳри Хурғунтепа. Хай баи дуру бурем. Габза ка. Так, ана Габза мени. Ё бисмилла. ай соли 93 дар ҳамин шаҳри Бохтар Хурғунтепаи барои мана Хурғунтепаи барои ки одамое ки наем адам ҳамон поколениаи ана соли 86 ба дунё омадем. Хурғунтепа шунавида калон шудем, аки Бохтар и поколение нав уже Бохтар мега уже привычный айда мода и хер привычный леки хай мо мухтаж ҳастем. Факултаи иқтисодӣ шуъбаи менеҷмент тамом кардагим 2008 сол. Мактаби 12 шаҳри Хурғунтепаро тамом кардам 35 випуск 2003. Маълумотум олӣ иқтисодчим буд. Пешай ай солаи 96, 97, 98 хеле ки шумо медонистед ана сатҳи зиндагии мардум пасаи распати иттифоқи шӯравӣ камтарак сахтар ки буд дар ҳамин сабаб не ки ҳамун соло гарани мо футбол дӯст медоштем. Раҳмати Рахим Ризаматович мураббии мо буд. Шумо мураббии ҳамамон меомадем дар ҳамин полияи стадиони Юнуст мо машқ мекардем солҳои 96, 97, 98 то агар хато накунам 2001, 2002 охирон соле ки ман дар ҳаминҷа машқ кардам дар раҳмати Рахим Ризаматович дар мусобиқаҳои тӯпи тиллоӣ, тӯпи чармӣ кожаный мяч мегуфтан хеле близко айда мардум да кожаный мяч мегуфтан чи хеле мумчин иштирок мекардем. номи дастаи мо чӣ буд? Ювентус буд ё ки Алания. ҳамин ҳар ду команда якташ буд. рости гап ба фикрам Ювентус буд. хайтам хеле одами кӯнаи уже нест. Капитан командавон Алан буд. Алан ҳамин тарафи мактаб бино буд. ба фикрам агар хато накунам як ними чиликшна буд. ама камтар як сол ним сол калонтар буд. айнамиҷо пеш стадион. ина то ҳозир дар ҳамин шаҳри Хурғунтепа зиндагӣ мекунам. соли 2022 буд хато накунам 23, 22 охираш я рафиқам ҳамин директор як корхонаи қатъиан мо ҳамсӯҳбат шидагӣ будем. баъд гуфт ки ҳамин бачата як бача дорӣ ҳамонро футболист намекунӣ. ман гуфтам ки як тадорум план дигар хеле рости гап гуфта будам. баъди хеле истодам баъд хай насиб буд тақдир давда гуфтам бихел бурем. гуфт ки умед гуфт умеди тренер гуфт умеда пеш мешинохтӣ. умеда ма қатиш машқ мекардам. и ба фикрам ту соли чанд омада будӣ умед? ту 2000 сол вақте ки ман буд карда будам и нав як сол шида буд омаданша буд не бас карда буд. ма аз сабаби шароити зиндагӣ
باید زندگی را پیش همون میبردی. چه بیا 20 درهم بود یا 50 درهم بود ماهانش 20 درهم 20 درهم بود. همون 20 درهم هم برای مثال گفتم که ای سطح زندگی پرابلم‌ها بسیار کی بودن. بعد اویلامون کلان کی بود. بعد شرایط نبود، همون سبب ما بس کردم. پولی چم بازی میکردم. طاقت نه که خاک داوی هم خیلی بود. انا بعد خیلی بس کردم. بعد مکتب خپیدم. پس مکتب بود کردم. یونیورسیته هم خیلی 2008 بود کردم. هم خیلی کاری دولت امروز سیگاب کار نکردم. 2010 رفتم روسیه از شهر اولانوفسک در ویشوای بزرگ کار و فعالیت میکردم تا 2011. بعد از آمدم 2013 بعد زدم رفتم بعد مسکو. در مسکو همچون آشپز در یک رستوران کار دادم. ای با پختپاز سختی ولی اگه تجربه هست. تجربه هست. خیلی با حساب میدونی چند بود مقصد تیار کنم میتونی خود ما в основном در زون горячий цех بودم با ایتالیانسکی کухня را ناز میدونم. بعد турецкий дам то 2022 21 بود یا کی خاتونا یا کی 21 با فکرم در دوشنبه یک رستورانی اوزادور هم شهر دوشنبه دام کار کردم. بعد بس کردم. بعد رفتم روسیه. بعد همون صداوت کار کردم. توز همون کار برام همجا رفته استای. خب خلاص دیگه با همون برادری گفتم که پیشترک در کارخونه همون شتگی گفت که بچه تا فوتبالیست که من گفتم یک تا دارم و پلانش شده نقشش تیاره نکی با گفتن همونه بچه نقشه کش اساسی با خداوند کریم ما نقشه میکنیم و نکی با نقشه کش اساسی بود. پلانوی ما هیچیه در بعد همون روز سوربان گفت که اومد تنوف کوی درسوی نقض میتر. بعد اخی ما ایران میشناسم که ما رفیقیم مثلا یک جای ما یک شهر اومدم پیشش هم صحبت شدیم. بعد گفت که نم خیلی چیزا گرفتن در کار رفتم بچه دست را گرفتم و آوردم سپورت بوش یک چند ماه ایستادم قطعش در همینجا. بعد پریدم رفتم مسکو. در مسکو هم صحبت بودیم بین ما و امید مثال هم صحبت سالی چند بود بچه تا آوردی اکا؟ سالی چند بود 2022 بود یا 23 22 اخیرش بود یا دکبر بود یا کی ینوار بود یا دکبر بود یا نوامبر 23 اولش 23 اولش انا یا 22 اخیرش ماه دکبر آوردم شب. بعد استا رفتن گرفت بچه ما مکتبی روسی در بنامی لامانوسفی همی شهر پرونتپا دا میخونه پیشی کدام بودونه پیشی 14 پیشی ابلاسنوی گایی پیش افسدرون بخشی زیاد برای لجه گپ زدنمون برای چی؟ برای که ما را اوجه علاقه مخلصوی که ما داریم در همی کانالمون ما را همه قبول کردن با هم خاطر اوجه ادبونا کمی دشواره میداد. بچه نمو اومدیم کتی دلشود نورلو کم ترک کمی صحبت کنیم در همی گفتی گپو که تاریخ دلشود چی واقعه شد برای فوتبال سر کردنش چی واقعه شد که فوتبال باز کردنش خیلی کمی صحبت کردیم. این بچه اوجه دو تا کماز یا یک تا کماز دو تا کماز قم آوردن بچه کو قم آوردن خیلی کم هم باشه با هر حال هست شکر خدا. کم بعد نه که وقتی دوروزانی مونم شیدگیه بچه هم چند قشید برومده ما دلشود یا بور چیکن یو خاجری خبی پرشیده است اهمیت دستی یک ای او دو فی اومدگی مون ها اوجه هست چیزش ای شکر خدا ما نو خمورا ما نو دیدیم اکی مون ای سببی که ایست او سمیرم دیگه چی نمیکنیم خیلی دلشود سال شیده است. سوربان خطی آمدیم اومد خطی هم صحبت شدیم گفت چی و چی را گرفتن در کار خرید کردم یک چند ماه ایستادم در تاجیکستان. بعد پریدم رفتم مسکو. بعد در مسکو دم به دم قطعی اومد هم صحبت بودیم زنگ میزدیم یک دیگر قطعی مسئولیت میپرسیم در باره تعلیم کودک. ما خیلی استا همی خیلی من رو سیگه مسکو میرم من هم 5 ماه 6 ماه زیاد ایستادن نمیتونم. من وطنم دوست میدارم همه پدر مادر فرزندو که همینجا من دیگه اینجا برای ما را بیگناه
хестим омадам нигоҳ кардам умеда баъд умеда гуфтам ки умедҷон ту ҳамин қасобиқаи кори 14 соле ки мисол ту ҳамин машқ тамрин ҳамин кӯдако мақсад ёд додасти як хеле бикун ки ҳамин тренировкаҳои морам ҳамин васеъ кардан дар кор дига одаmoам мақсад бидонанд ки бибинанд дитока давлат беранд бале баъд ман гуфтам умеда гуфтам ки умед як канал кушо дар инстаграм ютуб нагуфтам ютуб гуфтам гуфтам ки дар ютуб як канал кушо гуфтам ҳамин корҳои бачаҳора корашона видеока якта партофтан бигӣ мон мардамам бибинанд охир баъд умед мара гуфт ки гуфт ҳозир чӣ кора мекунам гуфт ман вақти сарма хӯрдана надорам бароира камера дар кора бароира мисол вақт ҷудо кардан дар кор кира монтаж мекунам кира ҳам хеле чиз гуфта баъд ман истодам бе иҷозати ҳамин боварро мекунӣ ман ира напурсидам даже ман гирифтам яда навор кардам ба ҷои не открыто вай дид ки ман навор кардисам инамиҷа хок буд ёзи баъзе бачаҳое ки подписатсия кардагаа 26 ноябри 2023 ман омадам иҷа моҳои ноябр декабру декабру шидо ҳозир бачаҳое ки обуна шидан пеш тамошо мекунанд дар комментариҳо баъзе бародарон айстагиданд ки и поля бизкашия чия ҳамин хел гап мезананда ба хулоса гап дига сора ман гирифтам видео кардам камтарак гирифтам дар инстаграм партофтам мо дар инстаграм хубаем дар тоҷикистон мо барои ки дар россия камай мардуми химон инстаграма ай сабаби санксия инстаграма фаъола истифода намебаранд ютуб выгоднее ман инстаграм да партам буквально ҳамин 3-4 рӯз паси ҳамин партагӣ ман уже аллака як видеош уже 13000 просмотр гирифт 13000 просмотр гирифт ин мондагиошам бардошт я се тай дига ба уже ҳамтамара мотиватсия додан гирифт баъд уже ман видео кардан гирифтам умеда вақте камера синиш мекардам ку умед хитам бугӯ хи оста хитам бугӯ ман ку вообще гап зада наметавонам ҳозирам гап зада наметавонам баъд оста ки рафт оста ютуб рилста партам рилсам парид ютуб да рилс парид инстаграмдам ютуб да шортс парид инстаграмда рилс парид баъд уже мотиватсия дод уже наворои калон 40 минута як соатам дорем ана то 100,000 мисол просмотрам дар ютуб дорем хушбахтона ҳазор раҳмат шумо да ки дастгирӣ мекунед каналҳои мора командаи мора хоб ин чӣ коре ки мақсад мекунем мо дани момент майна мисол ман 4 фарзанд дорам хоб 4 фарзанд дорам ана чӣ коре мекунем ба хотири худой ба хотири фарзандои мо шумо бародарон ба хотир телефонта мегирӣ мера хайра умед як ман мерам кор дорӣ пас абед бачаҳо бо хидматони алло бошен дастгири фаромӯш накунед лайк комент ва камтарак рӯз гап кор дорем ки бегай бо тамрин дорем дилшод бекорхуҷай нурлон бекорхуҷай не охи шӯхӣ мегирам ҳамамон саҳар бега кормон ҳамияй ҳамин нурлон ягон дига кор надора тамрин фақат саҳар бега дилшодам оз ягон кор надора фақат дар бари мой хай ма 15 сола майли ака худо нигоҳбон закун хулоса гап бачаҳо ана ман сабаб шидам умед сабаб шид инстаграмо сабаб шидан ютуб сабаб шид шумо сабаб шиден нурулло сабаб шид хайр раимов умед айавал бидам хати умеди дигарӣ хулосаи гап чӣ гуфтанам напоследок чӣ гуфтаним бачаҳо кадоме дастгирӣ мекунен каналҳои мора инстаграмода кадоме ҳастаи ютубда шумо да ҳазор раҳмат аминадории химонамо айноми хидам айноми шаҳрзода умед айноми раҳимов умед айноми мураббии ҷавони мо нурулло ҳозир навор гирифтисай
минадори хмуна баён мекунем барои шумо, барое ки шумо активна қатӣ монен, менависен, гапҳои нағз менависен. Негатив 1% ам боша, мумкин боша, 99% фақат позитив бачо. мо ягон майда хиднамоиштӣ намекунем, мо блогер нестем бачо. мо футболи ҳами қирған, футболи Тоҷикистона ҳаракат мекунем ки ҳами футболи Қурғунтепа зинда шава. Якум дуюмаш ҳами кӯдакои моро дида, мисол дигар наврасони дигар ҳами минтақаҳои ҷумҳурии мо мотиватсия бигиранд, варзиш да шомил шаванд. Ин ҳами қадар мо мақсад дорем. Нурло бовар мекунем мо барои сумкоркунӣ, мо барои сумкоркунӣ ман зиндагӣ дорум бачо, ман 4 фарзанд дорум, Нурлам фарзанд дора, умедам зиндагӣ шаделаиам мисол ана оиладорай. мо фикри пулкор кардана дар оянда мебинем. ҳози основной кори мо бояд футболи химонам хи муаррифӣ кунем ки дигар давлатҳоам бибинанд ки дар Тоҷикистонам ҳамихели мисол тамрино будааст, ҳамихели мактабҳо ҳаст. бовар мекунед бачо, айхуҷан ма дар занаку занг мезанам. Рост ман шоҳиди зинда меган ки подтверждаю. ака мега ягон ҷои хоб дорем, мо мисол фарзандонро бурӯӣ кунем, мо академия бачо, мо академия нестем, мо просто школаи ҳами спортивнием. ҷои хоб надорем, шароит надорем, мо стадиони шахсӣ надорем. чӣ хеле ки шумо ина дидесен ҳами стадиона, ин стадиони давлатиае. дар ин стадион мисол любой момент метавонанд ки бигӯянд ки дар инҷа маршировка меравад, ё ки мисол ай дигар минтақаҳои ҳамин шаҳр мисол бачаҳо ҷамъ шида меянд, мисол футбол бозӣ мекунанд байни хичон. мисол хеле нестае ки кайке буфорад меои қоля холияе кайке форад бира дара маҳкам кард, мақсад дар каи дигар корот шавад. Не, мо барои ки собствени нестае, шароит надорем. ба ҳамон хотир мо гуфтем мы вынуждены здесь тренироваться пока, но в любом случае мы фикр мекунем ки дар оянда иншолло соҳиби стадиона мешем. вақташ дам ҳамин шаҳри Қурғунтепа ранги инкубатор буд, ранги медони ранги палаке ки мисол тезпазак мекунанд ку бодринг тез мебояд ку анам хеле буд футболистон. ҳозир ҳамин чиз нест. вақташ да дарё дорум солои 98-99 2000 сол футбол мешид байни дастаи вахши регар ку медони одам чӣ хел мерафт. ҳар як чизо стадион менавистанд футбол соати чанд дар биҷо мешид. ҳозир намедоням футбол шидеса амега баъд мефаҳмад даниям кас ки имрӯз футбол ай. Нест. Ина бисёр бачаҳоро ман вақте қабул мекунем дар тренировкамо ку Нурло мепурсим шо мегум ай дастаи дохилаи ҷумҳурии мо ягон даста мегум ки ягон дастаро ай дохилаи ҷумҳурии худмон медонӣ? Мега ки не намедонам. ё ки мегум ягон бозингара мисол номша медонӣ? Каме дар камаш мега ки ман медонам. бисёрш намедонад. Сабаб дар чия? Барои ки футболи мо мурдагиае. барои футбола барои давлата мақсад дар чӣ мегӯянд дар ҷаҳон муаррифӣ кардан мо дар таъкурсӣ дар кора мешуд. таъкурсӣ чия? яъне ки мисол ҳам кӯдаки футболисте ки дар оянда муаррифгари давлат миллат мешавад ку ана ҳамуна ку ай майдакиш хезондан дар кора. ай майдакиш фундамента ба қуввати кади баъд садэтажаам бисозӣ вай дар любой заминларзада мисол қувват мекунад. барам гуфтесам бачаҳо ҳаракат кардесен ин ҳами бачаҳо ки айми бераҳгарди мисол кӯдак ай мактаб меояд Нурло ку ай мактаб меояд тап ягон абед кина абед мекуна мебурад мерав берун мегарда лухлух берун сар намуд кӯдакай. бо мо дисциплина дорем. мисол кӯдак дар хона дигар хел тарбия мегирад, дар мактаби мо дигар хел тарбия мегирад. фаҳмидӣ? як гапа када бахшиш пешаи гапат мега сиёсати устод беҳтар аз меҳри падар. бале ман аҳамият додестам. охи баъзе кӯдак меояд қатъи падару модарушон вақте мо қабул карданда мо ҳамавақт мегӯем ки бе падару модар намеоем. барои чӣ? барое ки мо бояд розигии падару модарша бигирем.
мисол условия дорем байни мо бо условия мемонем падар модарак пага мисол ягон гап шава ё ки нашава мисол амо фурси бошад мисол футбол тренировка ами хела ки баъзе ҳолат мешава ки туп қатия ки сахт мерасаш ягон мисол гирья мекунад ки занг мезана дада хели ами хели чизора мо бояд тайёр кунем родителора ва барам аму қадар ҳаракат мекунем ки падар модарошон биёяд бе падар модар қабул это намекунем. первый пункт. Второй пункт, мам я чиза аҳамият додагирам фарзанда пеш падар модар қатъи родитель дига хел гап мезана қатъи устод дига хел гап мезана это есть дисциплина конечно фамидестем ки мо ҳами кора мисол дар мисол зина ба зина мисол ҳамира мо чӣ карда боло рафтестем хайна худ мебини ака дилшод 10-15 минут пеша тренировка соати тарбиявӣ мегзаронем баъди тренировка бо соати тарбиявӣ я худ медонем чӣ гап мезанем процедура и обычная процедура ман инами шахсан худам родителям бародар ман я родителям ман блог ё нестам бо гуфтесам ман ҳами чизоро ҳами уже зиёда аз 4-5 моҳ шоҳиди он ҳастам ки мисол ҳами тамриное ки мо мегзаронем ягон майда беҳуда намегзарад ҳама по регламенту инами ҳар ячи пами пункти худаш қатъи сар меяд насиҳата мешнава ана разминкара мекунад тренировка асосӣ мегзара бо вазифаи хонагие ки дода будам вазифара мегзаронад бо вазифа мегирам пага агар мисол выходной боша пагаи дигариш баъд уже раҳмат ҳамаи пай зиндагӣ инам хеле бачако бароям қа бисёри баъд гап задам ба фикрам суханҳо боқӣ худова нигоҳбонтон боша ана кадоме ки дастгирӣ мекунад канали моро ҳазур раҳмат лайк комментария хуб нависана фаромӯш накунем ба хоҳиши худтон ҳечи намерава ками я лайк як комментария секунд 2 секунд мегирад бале ана ин маҷбурӣ нест кадоме хоҳишманда бинависа фикри ҳар як одам фикри худша ҳақ дора навистан не ки ира фаромӯш накунем бачаҳое ки кадоме нияти бад қатъи навистанен аввал хуб гӯш кунем канали мо канали кӯдакона мо ягон каса ғайбат намекунем мо ягон каса мисол тарафи бадиша нақл намекунем ягон каса мо танҳо кӯдакҳоро барои ояндаи солим тарбия мекунем барои муаррифӣ кардани давлатмонро дар оянда разница ҳастайда пеш як комментария бад навистан аввал бидурен комментария дига одаморо аввал бихонем бисёр ҳами хелайда медурад мебина тур менависа ту бихоне уҷа чанд кас чӣ гап навистаида бароям қабачо ҳазор раҳмат ки дастгирӣ мекунед канали моро кадоме қатъи мо ҳастан неста шумодам ҳазор раҳмат кадоме ки нав дуромадем тамошо мекунем ана обунашен ба хоҳиши худтон боз обунашен хоб ана канала тақсим кунед ҳам курсо ҳам синфо рафиқо мисол ҳастай ку ватсапо да дорем ами коме ками ака футбол да заинтересоване ку я бор будра я видеоро я тренировкаро тамошо кунам ку уже дига ай канда намешава хели наметунам хча канда иншалло ҳам хела ҳамаш ҳам хели ҳам тамошо мода нури медони я чида хирсанди бачидам да ма ростига ба худо қасам ма абсолютно боварӣ надоштам ки ами инстаграми мон наврасон нусе қатъи ютуб каналмон духтар сити тои дараҷаро хеле мехезада резка барои ки нема интернет дар шавқ завқ дор мисол кору борум интернет қатъияю не ки продвижение какого-то там школы май хеле ожидат накарда будум просто якеши значит мо дар роҳи рост рафтесем нури ҳамун худованд одам якта дудеста иншолло ки дар оянда шояд ки мо ягон академияи нағз ташкил кунем дар ҳамин хургонтепа мо фахр мекунем ки действительно мо ҳамин кора дастмон омад действительно мо ҳамин кора ма уже намегӯям хай барои ма ту ака умеданестем барои кӯдакҳои ҳамин фарзандои ҳамин одамо ҳамин тоҷикбачаҳоам дига ягон чи мо чи нестем вечи нестем мақсад мо баъд мо мерем академия места мақсад допустим академия шава мо мерем академия места зур гап мезанада мега ки постоянно мегада постоянно мега ки ман мега дилшод намедонам ма ту чила местам ҳамин ҳаюда ҳастам ё нестам конечно
ма мегам мақсади ма ҳамае ки мо бояд я след монем да дар ҳамиҷа чӣ хеле ки раҳмати Рахим Ризаматовичи тренери худмон след мон то ҳозир мо номша мегирем ҳамин шогирдое ки мо тайёр кардесем ҳамиҷа умед мегада ҳамин шогирдои ма шогирдои Рахим Ризаматовича барои ки ма илма аю гирифтам бо иё да передават гирифтам ма кадри Рахим Ризаматовичи мегавам ту мега Рахим Ризаматовичи мегавам Нурулла мега Рахим Ризаматович Умеди Раҳимовам Рахим Ризаматович ҳамаи мо устоди мо будам мо ҳама мо худованд моро инхи сарҷам кардесем устоста ози тоза номи аму Рахим Ризаматовича мо гирифтесем барои мо ина даму стадион бозӣ дорем то ҳозир худаш нестам чанд сол тақрибан ам 2018 гузашта ина то ҳозир аму даму стадиони аму ина чӣ хеле ки умед қайд кардан ина хум овардан имрӯз дина оварда бошад ами стадиона ҷои нави чизора видеоку барои нави ҷои мисол вайн шидестан барои амира овардаган думоши хум овардан хай бачаҳо азиз сухано боқӣ дар худо бошед кадоми қатимон боя бор дига ҳазор раҳмат кадоми қатимон нестай шумодам ҳазор раҳмат қатимон бошед мо бачаҳо ба ганда нестем не пожалейте касе маъқул бошаш подписаться к нам маъқул маҷбурӣ нест просто листачка брава ям гапи ганда не ки пеша гапи ганда задан аввал будро дига одамо чӣ менависанд фоида наменаса зарарта нарасон дар борамо чӣ менависанд ҳамура бихон ба хулосата худат конечно конечно зиндаву саломат бошед тоҷикистон ба пеш бохтар сити ба пеш маем имрӯз ман роли афира кузам